салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хушомадед ба шабакаи мо, яъне шабакаи қадамшо исоев. дӯстони ман, дер боз дар шабака наворҳои нав нашуда буд. аз имрӯз пас ман тасмим гирифтам наворҳои ҷолиберо пешкаши шумо гардонам. барои пешрафти шабака лайк гузоред дар навор ва обуна шавед. дӯстони азиз, як ҳикояеро пешкаши шумо мегардонам ки ин ҳикоя дар худ маъноҳои зиёде дорад. ҳатто вазни мусалмонони имрӯзаро дар таҷассум кардааст. гӯш кунед, ба фикрам пушаймон нахоҳед шуд ва боварӣ дорам ба худ чизе мегиред. ҳикоят мекунанд ки хурӯзе буд ва ҳар субҳ мисли дигар хурӯзон ҳангоми дамидани субҳ аз он мегуфт. як рӯз соҳиби хурӯз омада ва ба ӯ гуфт: дигар намехоҳам субҳи барвақт аз он бигӯӣ ва маро аз хоби бедор кунӣ. агар ин субҳам аз он гуфтаву маро аз хоб бедор кунӣ, ҳама парҳоятро меканам. хурӯз аз ин таҳдиди соҳибаш тарсиду ва гуфт: дар фиқҳ як қоидае ҳаст: зарурат он чизеро ки мамнӯъ аст ҷоиз мегардонад. ман худро дар чунин ҳолат мебинам. аз ин рӯ дигар аз он намегӯям, зеро узр дорам ва он хашми соҳибам аст. ҳатман хурӯзҳои дигарам ҳастанд ки онҳо аз он мегӯянд ва бо он аз он нагуфтани ман ҳеҷ мушкилие ба вуҷуд намеояд. соҳиби хурӯз дид хурӯз аз он намегӯяд ва суханҳояшро бетараддид қабул кард. пас аз як ҳафта назди хурӯз омада ва гуфт: чаро ҳама мурғон садояшон якхеланд? ва форам аст, аммо садои ту фарқ мекунад. агар аз фардо мисли ин мурғон, манзураш мокёнҳо буд, садо набарорӣ, ҳама болу парҳоятро меканам. хурӯз медонист шабҳеи мокёнҳоро шуда ҳасият ва обрӯяшро дар миёни мурғон паст мекунад. аммо гуфт: ҳарчи бодобод, ман барои ҳифзи ҷонам садоямро мисли мурғон мекунам. соҳиби хурӯз дид ин фармонаш низ амалӣ гашт ва ҳеҷ эҳтирозе аз хурӯз нест. пас аз як ҳафта назди хурӯз омад ва гуфт: ман мебинам ҳама мурғон тухм мекунанд ва ту бошӣ ҳеҷ. ман намехоҳам туро нигаҳдорӣ кунам, зеро аз ту ба ман ҳеҷ нафъе намерасад. агар аз фардо ту ҳам ба тухм кардан шурӯъ накардӣ, ҳатман туро мекушам ва мехӯрам. аз ин суханҳо хурӯз сахт ғамгин гашт ва гуфт: эй кош аз он мегуфтам ва мардона кушта мешудам. ҳолам ба ин хорӣ ва забонӣ намерасид. ҳоли бештари мусалмонони имрӯза айнан мисли ин хурӯз аст. шунавандагони азиз, ҳикояи моам ба поён расид. ба шумо чунин ҳикояҳо, чунин қиссаҳои ҷолиб писанд бошад, ҳатман фикри худтонро дар комментария нависен ва дар видео лайк, обуна шавед. дар оянда беҳтарин қиссаҳоро пешкаши шумо мегардонам. боқӣ тансияту хонаобод бошед.